ҳар нафаре ки двойной гражданство дорад. Дар ҳамин ҳолат шумо метавонед ки барен айсари нав барои гирифтани загранпаспорти российскӣ муроҷиат кунед. Агар бидроен ба аксия нимита билет бихарен, анаму уҳдадории зиндагӣ дар сари ҳаму ятим боша ба хизмат даъват намекунад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, оиди аз аэропорт гардондани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон камтар гап мезанем. Дар видео лайк монен ва то охирша тамошо кунен. Бародарони азизу гиромӣ қадре ки айни ҳол мара тамошо кардестен, ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки дар канали ма конкурси нав сар шидагие. Тақрибан 4-5 рӯз шид ки конкурс рафтесай ва имрӯз як бори дигар барои шумо аксия мекунам, шанса аз даст надода билет бихарен. Ба 500 рубл 5 дона билет, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Дар ин ҳамин рӯи экран рақамҳое ки дидесен, дар ҳамин рақамҳо картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Муҳаммаҷон мебурояд. Сумтона дар ин ҳамин карта мепартоен ва дар ҳамин номер бо WhatsApp ҳастай. Дар WhatsAppаш чектона равон мекунен тамом. Ин конкурс ҳамагӣ 63 дона приз дора бародарои азиз. Шоҳҷоизаш якта Lexus ва якта Corolla ва 3 нафаре ки билети бисёр мехаранд 5000 сомонӣ дополнительный приз дора. Ҳаракат кунем бародарони азиз, бо дастгирии шумо то имрӯз 30% билетора фурӯхтем. Хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ, оиди гардондани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар аэропортҳо. Ҳар нафаре ки двойной гражданство дорад ва дар Федератсияи Русия қарор дорад. Агар ки шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ шиден, дар ҳолате ки загранпаспорти тоҷикӣ дошта бошену загранпаспорти российскӣ надошта бошен, шуморо дар аэропортҳои Федератсияи Русия мегардонанд. Яъне ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада намешавад. Айни ҳол ҳамира рейд кардесиянд. Дар ҳолате ки мисол мегирем, агар шумо паспорт гирифтагӣ ҳастену загранпаспортча гуфтагие ки дар кор нестае, гирифтагӣ нестен, дар ҳамин ҳолат шумо метавонед ки барен айсари нав барои гирифтани загранпаспорти российскӣ муроҷиат кунед. Чунки дар ҳолати гузаштан дар таможни контроли Федератсияи Русия айни ҳол нафарҳое ки двойной гражданин ҳастанд загранпаспорти российскӣ пирсдесиянд. Фарқ надорад, шумо ба загранпаспорти тоҷикитона метавонед билет бигирен, лекин просто дар ҳамун таможни контрол аз шумо загранпаспорти российскитона мепирсанд ва шумо ҳамуро просто нишон метенад, то ҳатто печат намезананд дар ӯ. Ба ҳамун загранпаспорте ки шумо билет харидагиен дар ҳамун печат мезананд, тамом, просто мепирсанд ва дар ҳолати пешниҳод накардан шуморо аз рейс мегардонанд. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, айни ҳол дар ҳамин мавзӯъ дар аэропортҳои Федератсияи Русия рейдҳо ташкил кардагӣ ҳастанд ва ҳамин чиза назорат кардесиянд. Ба ҳамин хотир ман хостам ки ба маълумоти шумо ҳамин чиза бирасонам. Ҳар касе ки загранпаспорти российскӣ надорад, нафарое ки двойной гражданинанд, беҳуда билет нагирен ва сумтона мисол насӯзонена, худтона саргардон накунен. Аввал загранпаспорти российскитона дастрас кунен бояд. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳаминҷа ба нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд як чиза тавсиятон метиҳам, истифода бубарен. Барои гузаштани границаи Қазоқистон шумо метавонед дар ин ҳамин рақамҳо занг бизанен. Бо нархи арзон шуморо мегира границаи Қазоқистон мебара ва дар ҳолати гузаштани граница кӯмактон мекунад. Ба хости Худованд соҳи саломат меёратон бо. Як кас нависонда: ассалому алайкум брат, количествои билет чанд қай? Дар конкурсе ки нав сар шидагие 15500 дона билетай бародарои азиз, тақрибан 30% билетора мо фурӯхтем бо дастгирии шумо. Ин ҳамин нафарҳое ки ҳозир тамошо кардесен, агар бидроен ба аксия нимита билет бихарен, мумкин билетҳои мо 70-80% ба фурӯш биравад. Мирзоев нависонда: ассалому алайкум ака, патентам буд шидагие. Декабрда билет дорам, дар аэропорт ягон гап мешава, регистратсия дорам. Бародарои азизу гиромӣ қадр, шумо ҳамин чиза хуб ба назар бигиред ки вақте дар аэропорт агар аз шумо патент пирсанд ва шумо пешниҳод ки накунед, дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо запрет монанд. Яъне проблема дар ҳамин ҳолат мешавад. Вале бисёри ҳолатҳое ҳастанд ки дар ҳамун таможни контрола гузаштан ҳамун паспорта печат мезананд, ягон чӣ намепирсанд. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, агар ятими кул боша бо як кӯдакдор хизмат мебаранд? Ятими кул ва фарзанд доштагӣ бошад, не ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Дар ҳолате ки агар фарзандам надошта боша ва ятими кул боша, анаму уҳдадории зиндагӣ дар сари ҳамун ятим боша, ба хизмат даъват намекунанд.
Як кас нависонда ассалому алайкум, ака нархи ваени билет чанд сумай? Ман дар Россия университет хонда истодам. Моҳи январ каникул мешавад. Ба Тоҷикистон равам хизмат намебарам. Дар моҳи январ ягон намуд даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ вуҷуд надорад ва нархи ваени билет алтернативӣ хизмат кардан 51 000 сомон мебошад. Як каси дигар нависонда ака патент нест мешавад гуфтанд. Дурустай? Не, патент аз байн намеравад. Як 2-3 моҳ пеш пешниҳод кардагӣ буданд ки барои баъзе аз нафарҳои дар Федератсияи Русия кор мекардагиҳо аз байн бурда шавад, лекин қабул нашид. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум. Дар Тоҷикистон патент мекунанд барои коркунӣ дар Россия. Аз ҳамин ҷо карда равем. Бале, и тақрибан маркази муҳоҷирати як 2-3 моҳ пеш буд ё 4 моҳ пеш буд, кушода карда шид. Ҳар нафаре ки ба Россия сафар карданӣ мешавад, метавонад ки дар ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон патентша биспорад ва ба Россия сафар мекунад, дар уҷа регистратсияша турӣ карда мегирад, баъд патентша дастрас мекунад аз ҳамун ҷо. Салмонов нависонда: салом бародар, ман двойное гражданство. Мегӯянд ки безаграни русӣ аз аэропорт намегзаронанд. Оё рост аст? Вале бародари азиз, дар ин мавзӯъ мо дар аввали видео фаҳмондем ва ҳамин чиза хуб ба назар бигиред. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Соругон. Ман РВП дорам, аз Екатеринбург гирифтам. Метавонам дар Москва кор кунам? Не, дар ҳар куҷое ки шумо ҳуҷҷат супордагед, бояд то тайёр шуданша дар ҳамунҷа қарор бигиред ва дар ҳамунҷа гаштогузор кунед. Як каси дигар нависонда: 27-соларам бурдестанд. Ин ҳақиқат дора? Аниқай? Ягон ҳақиқат надорад. Қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза то 27-солагиро муқаррар кардагие. Аллакай вақте ки 27-сола мешавад шаҳрванд, дигар ба хизмат даъват намешавад. Як каси дигар нависонда: аз дохили ҷумҳурӣ билет харида мешавад? Бале, нафарҳое ки дар Тоҷикистон қарор доранд ва мехоҳанд билет бихаранд, дар ҳамун номери WhatsApp бинависонед, уҷа картаи Душанбеси тирамассай ва ӯ картаро равонтон мекунанд. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com